Дар як шаҳр ки синаи ҳама одамон рухҳои онҳоро ифода мекунад, хикари безар гуфт. Одамон гуфтанд, ки ӯ лаънати бенасиб, хатарнок аст. Аммо як рӯз дар давраи ҳамлаи васеъ, ҳангоме ки сояҳои ҳама одамон аз тарс гурехтанд, хикари устувор монд, тамоми декаро муҳофизат кард. Чаро? Зеро вақте ки ту соя надошту, маънои онро дорад, ки ту аз нурҳои хомӯшӣ сохта шудай. Бо ин муҳофизати ғайриоддӣ хикари дилашонро дар байни одамон ба даст овард. Вай шодиву умедро ба зиндагии онҳо баргардонд. Бо инкишофи сояҳо рӯҳҳои аслӣ ва хусусияти ӯ, хикари акнун на танҳо духтари бенасиб, балки рамзи умед ва иродаи нури худӣ шуд. Сояҳои охирин, ки ба доги таърих печонида шуда буданд, акнун ҳамчун шодиву шодии рӯҳи деҳа намоянда шуданд. Хайкари бо табассуми дили ӯ ҳар рӯзи навро бо нури худаш ба вуҷуд овард. Вай бо ҳар нафас орзуҳои мардумро баҳравар мекард ва худаш гулгул нимакунандаи дӯстон ва ҳамсояҳои ӯ гардид.